мақомоти марзбонии Ӯзбекистон бо нашри як иттилоия изҳор дошт, ки дар ҳудуди ҷазираи Аларпайғамбари вилояти Сурхондарё як гурӯҳи шаҳрвандони Афғонистон сарҳади давлатиро убур карда бо заврақҳояшон ба ҷазираи мазкур омаданд. дар ин бора маркази матбуоти мақомоти марзбонии хадамоти давлатии амнияти Ӯзбекистон хабар додааст. гуфта мешавад, ки ба гурӯҳи марзбонон, ки ба ҷои ҳодиса ҳозир шуданд, марзшиканон муқовимат нишон доданд. дар натиҷаи гузарондани амалиёт 24 нафар барои марзшиканӣ боздошт гарда шахсияташон муайян карда мешавад, омадааст дар иттилоия. тавзеҳ дода шудааст, ки ҳадафи ин гурӯҳи марзшиканон ҷамъоварии решаи гиёҳи ширинбия будааст, ки дар ин минтақа ба миқдори зиёд мерӯяд. қаблан сухангӯи полиси Толибон дар вилояти Балх Мавлавӣ Идрис низ ба агентии Спутник рух додани чунин ҳодисаро тасдиқ намуд, аммо тафсилоти зиёд ирона накард. ӯ изҳор дошт, ки намояндагони мақомоти маҳаллии толибҳо ба ҷои ҳодиса рафтаанд ва қазияро таҳқиқ мекунанд.